мо барои чӣ бо муҳри махфӣ тафтиш мекунем, мо ӯҳдадор нестем ки ба ин саволи шумо ҷавоб диҳем. Вай бо мақсади ҳифзи манфиатҳои давлат аст, ҳифзи манфиатҳои ҷамъият аст, ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандони алоҳида аст, аз категорияи парвандаҳои ҷиноятӣ ки онҳо бояд ҳатман таҳти муҳри махфӣ тафтиш шаванд. ҳамкории прокуратура бо шумо ҳама вақт бо намояндагони ахбори омма ҳаст. ба дилхоҳ саволи шумо мо кӯшиш менамоем ки ҷавоб диҳем ва ман ҳамчун прокурори генералӣ ягон муроҷиати шумо вобаста ба тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ ки шумо навакак номбар кардед нисбати Хайрулло Мирсаидов ва Аскар Нурализода ворид нашудааст. дар мавриди ворид шудан марҳамат мо ба шумо ҷавоб медиҳем.